ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домтиҷен. Номи ман Шаҳром. имрӯз 7 июни соли 2022 1000 рубл бо қурби давлатӣ 175 сомонӣ бо қурби интиқоли маблағи спитамаи бонкам ҳамин гуна мебошад. $100 1140 сомонӣ. дар имрӯзанавор мон 15 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо ҳамагӣ аз 60,000 сомонӣ сар мешаванд ва дар имрӯзанавор мон дӯстони азиз ҳавлиҳову квартираҳо мешаванд якхонага, духонага, сехонага ва ғайра. хонаҳои хуб бисёре аз минтақаҳои хубанд дӯстони азиз. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ба рақамҳои барои реклама дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. агар хона гуфтеса бошед дар комментария нависед чӣ хеле хона шумо дар курай. бисёри бад гап намезанем, рафтем. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. дар охири навор аз шумо як маслиҳат мепурсем. рафтем. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, духонага бо масоҳати 41 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои навастройка. хона таъмир дорад, ҷойгир аст дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Чармгарон. хона дар ошонаи сеюм ҷойгир буда дорои 2 ҳуҷра бо тамоми таҷҳизоташ фурӯхта мешавад. аз автовокзал 200 метр ва аз бозори марказӣ 300 метр воқеъ аст. нархи хона 195,000 сомонӣ боз савдо мешавад. хотиррасо мекунем ки 41 метри квадратӣ ин масоҳати якхонага мебошад. соҳибаш якхонагара ба духонага табдил додагиам. хотиррасо мекунем ки аз шаҳри Кӯлоб боз як хонаи фурӯшӣ ҳастак, хонаи рақами 5. хонаи заминии фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, роҳи Гиҷовак, рӯ ба рӯи завод ҷойгир аст. мактаб, медколлеҷ, духтурхона дар наздики шай, лави раҳи Калондай 8 сотиқ замин мебошад. фундаментош рехтагиай 4 дар хона, коридор ва веранти 13 метр аст. фундаментои времанкашам рехтагӣ, гирдаш ду тарафаш маҳкамай. нархаш ҳамагӣ 60,000 сомонӣ мебошад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳои Россия, WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмасъур, кӯчаи Миралӣ Маҳмадалӣ, 3 сотиқ замин, 5 дар хона, таъмир дорад, об ва барқ ҳаст. ҳуҷҷатош 100%. гирди хона маҳкам мебошад. ошхона, баня, ҳоҷатхона дорад, гимназия, мактаби рақами 100, ЖД вокзал дар наздики шай. нархаш 750,000 сомонӣ савдо мешавад. слочна пул дар кораи соҳиби хонада. рақамҳо барои тамос ҳаст дӯстони азиз. рақамҳое ки охирашон 0603 мебошанд, фақат WhatsApp-шон кор мекунад. марҳамат. боз хотиррасо мекунем ки дар ҳавлӣ 2 та хона ҳаст. якташ 2 дар хона дорад, дуюмгиш 3 дар хона. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Зарнисор, 6 сотиқ замин, хона аз 2 ошона иборат мебошад. 6 дар хона дорад, таъмири миёна, об доимӣ, боғчаи мевадиҳанда дорад. дар наздикиш масҷид ва мактаб астак. нархаш бошад 500,000 сомонӣ, боз савдоам мешавад. рақамҳо барои тамос ҳаст. рақамҳои Россия, WhatsApp доранд. ҳамаи чизу чорашқатӣ фурӯхта мешавад. марҳамат дӯстони азиз. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Тудакафш, 4 дар хона, 2 подвал, ошхона, ҳоҷатхона ва оғилхона ҳаст. 42 сотиқ замин мебошад. заминаш бениҳоят калон, об ва барқ доимӣ, боғ дорад, 90 дарахти мевадиҳанда ҳаст. ин чиз ҳам фикр мекунем бениҳоят хуб. нархи ҳавлӣ бошад 280,000 сомонӣ. боз хотиррасо мекунем ки хонаҳо таъмир доранд. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 3 хонага бо масоҳати 70 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои навастройка. худи бино аз 11 ошона иборат мебошад. ҷойгир аст дар тарафи Маладёжнӣ, яъне театри ҷавонон Орентир, мактаби 28. таъмири замонавӣ дорад, бо баъзе чизҳояш фурӯхта мешавад, яъне қисман бо чизу чораш фурӯхта мешавад. нархаш бошад $60,000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экран ҳаст. рақамҳо барои тамос. марҳамат дӯстони азиз. барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, аниқтараш бигӯем дар ноҳияи Кушониён, наздики аэропорта қарор дорад. Хона таъмири замонавӣ дорад, 2 линияи барқ ва 2 линияи об. ҳоҷатхона, баня, кухнӣ дар даруни хона ҳаст. Боз хонаҳои времянка бо ҳоҷатхона бо баняш ҳаст. ҳавли стяжка дорад, кардагия яъне дарвозаи қимат часпондагиаш ҳаст. Заминаш 10 сотиқ мебошад ва зиёда аз 100 дарахтҳои мевадиҳанда дорад. ишам бениҳоят чизи хуб аст. срочно фурӯхта мешавад. Боз агар ягон квартира бошад мегирем, мегӯяд соҳибаш. нархи хона 530 000 сомонӣ, боз арзон мешавад. рақамҳои соҳиби хона ҳардуш ватсап доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, якхонагара духонага кардагиян бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар 6 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 10 ошона иборат мебошад. дом лифт дорад. дар пеши дом гимназия Аминҷон, мактаби 5, садик ва ошхона ҳаст. нархаш бошад 285 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. хона ҷойгир аст дар шаҳри Бохтар, яъне пешра номаш Қурғонтепа, дар кӯчаи Дӯстии халқҳо, назди бозори Нихӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. дӯстони азиз, ватсап доранд ва боз хотиррасон мекунем ки соҳиби хона айбе ғарзи ин хона боз дигар вариантҳоям доранд дар шаҳри Бохтар. марҳамат, занг зада аз номи канали Дом Тиҷей муроҷиат кунед. дар навормон аз шаҳри Бохтар боз як хонаи фурӯшии дигар аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, якхонага бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошона иборат мебошад. бинои кирпичнияи советӣ. ремонтош нав, удобствақати мегӯяд соҳибаш, яъне бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. 2 балкони калон дорад. ҷойгир аст дар тарафи бывши бозори Ҷалҷам ва нархаш бошад 270 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона ватсап доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Панҷикон, 6 сотиқ замин, 2 дар хона, 1 калидор, ошхона, ҳамом, ҳоҷатхона ҳаст. гирдуш маҳкам мебошад. нархи ҳавлӣ 150 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. марҳамат, дӯстони азиз. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Левакан, пештара номаш Сарбанд, сехонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои советӣ. хона таъмир дорад. ҷойгир аст дар кӯчаи Носири Хусрав 31. соҳибаш мегӯяд ки таъмираш замонавӣ аст. нархаш бошад 200 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, якхонага бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар 3 ошонаи бинои советӣ. хона таъмир дорад. ҷойгир аст дар пушти суди олӣ, рӯ парои цирк. нархаш бошад 270 000 сомонӣ. марҳамат, дӯстони азиз. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, бозори Ғайрат, 6 дар хона ва 8 сотиқ замин дорад. нархаш бошад 220 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, духонага бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои советӣ. хона таъмир дорад ва ҷойгир аст дар 32 микрорайони шаҳри Хуҷанд. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 260 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, якхонага бо масоҳати 53 метри квадратӣ, шумо инро метавонед ба духонагам табдил диҳед дар 3 ошонаи бинои новостройка. хона бе таъмир, яъне коробка мебошад. ҷойгир аст дар шаҳри Хуҷанд, боли туннел, 18 микрорайон, аз роҳи калон 100 метр мебошад. пеши садики 32 ҷойгир аст. соҳибаш мегӯяд ки боз дар 1 ва 6 ошонааш хонаҳо ҳастанд. об, барқ, ҳай мегӯяд соҳибаш.
нархаш 290 000 сомонӣ боз савдо мешавад. Ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. дӯстони азиз, аз шумо як тавсия пурсиданем. ҳамин наворҳои алоҳидае ки дар канал мо мебуранд, яъне мо рафта хонаи алоҳида сабт мекунем, ҳамин наворҳо да дӯстони азиз дар вақти сабт мо гап занему маълумоти хона фаҳмонем, ё ин ки баъде ки хона сабт мекунем, монтаж мекунем, баъд аз болош аллакай гап занем, озвучка кунем. яъне ҳамин фикротонро дар комментария нависем дӯстони азиз, чиба ки аввал мо рафта сабт мекардем, монтаж мекардем, баъд айболош озвучка мекардем. ҳозир бошад рафта дар вақти сабт, дар вақти сёмка мо аллакай дар бораи хона гап мезанему, маълумотша мефаҳмонем. ва хоҳиш дорем ки оиди ҳамин чиз, оиди ҳамин масъала фикрҳои худатонро дар комментария нависен, ҳамчун тамошобине ки ҳам ин намудша дидагиай, ҳам дигар намудшам дидагиай, фикрҳои худатонро нависен дӯстони азиз, кадомаш беҳтар аст. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон, раҳмати калон ки бо дом тиҷӣ ҳастем.